Салом алейкум, бардорони. iPhone 15 Pro Max зарядникиш тапсаи на пломбош кандагини, се пачка iPhone 15 Pro Max. Вообще, мақсад, ҳеч наме ки ранги оригинал не ки дуюм сорта. Ина, бардоро, iPhone 15 Pro Max. Ина, бардоро, зарядникиш тапсаи пломбаш кандагини, се коробка зарядник дора. Нархш, бародарҷон, 1800 сомон. iPhone 15 Pro Max. Ина, кадомтон мехарен, 1800 сом, доставка 25 шаҳр на вилоят Хатлон. Айшоти мо, бародаро, доставка бепула. Магазин якастмо, Қарғанда, оптовый мета. Бародаро, тамошо кун. Ина, бародаро, TikTok, YouTube да канал дорум. Дар YouTube телефон тиҷаб, дар YouTube дам канали хмай. То 31 декабр акция кардагим, бародаро, iPhone овардагим. Ина, любой хел iPhone аст, марҳамат, тамошо кунед. Магазин якастмо, кӯчаи Баҳор бин, любой хел телефон дора. Бозори Фаромунам точка дорум, инҷа шогирдомай. Бозори Фаромунда дукони 121 да шогирдомай шумо. Ина, алиш болои сунда пеш хидм мем, шогирдом камакаки намекунам, алиш хидм, алиш любой кора мекунам, бародаро. Ина, бин, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазин якастмонай, оптовый мета. Алиш болои сун. Хонро дори дар хонатон, Реалми дори, Техно дори, телефонои бео дорен, мақсад, шикастагия кор мекунам, биёрем, битем болои сун, телефони пачкатон метам. Марҳамат. Ина, бародаро, ин iPhone 15 пачка пачка овардагим, буи шаҳрдору 200 сум, наюш 3300, наюш 12700 сум, нотиш 1800 сум. Ина, бародаро, тамошо кунед. Марҳамат, кӯчаи Баҳор. Бародаро, TikTok, YouTube да телефон тиҷа бизан, YouTube да канал дорум. Дар YouTube ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷ. То 31 декабр акция кардагим, марҳамат, биёин.